духтаракҳои хушрӯ, мана набор читрёхэтапка барои тоза кардани рӯи шумо. Дар рӯи шумо ҳар намуд пӯстое ҳастае, ки кӯҳнашудагӣ ҳастае. Дер боз шумо рӯтона очистка кардагӣ нестед, метавонед ки домашний условияти аз ана ҳамин набор читрёхэтапка истифода кунед. Дар ин ҷо 4 крем аст. бонувони азиз, якумаш анамин дир навиштагӣ гидрофилни масл аст. Истифода мекунед, 1 минут меистен, рафта мешӯед, баъдан омада анаин пенкаша истифода мекунед. Пенкаша истифода карден рӯтона мешӯед, баъдан омада пилингша истифода мекунед. Пилингам дар рӯтон мекунед, 1 минут меистен, массаж мекунед. пӯстое ки кӯҳна шудагиай ҳамаша мерезона, пораҳои рӯи шуморо кушодаи хушрӯ мекуна. Баъдан маскаша мекунед. Маскаша дар рӯтон мекунед, меистен, қоқ меша, худаш автоматик снимат мешава. беҳад набори хубай духтаракҳо, рӯи шуморо тоза мекуна, дигар ягон проблема дар рӯи шумо намемона.